ассалому алейкум бинандагони гиромӣ. Шуморо дар барномаи дӯстдоштаатон зери унвони «Ту барои ман азизи» хайрамақдам мегӯем. мавзӯи имрӯзаи мо хеле аҷиб аст ва он афзалияти хӯрокхӯрии оилавӣ ном дорад. ҳамаи оилаҳои хушбахт ба якдигар монанданд, вале оилаҳои бадбахт ба таври худ бадбахтанд. ҳамаи одамон орзуи оилаи хушбахт ва осудаи ором доштанро мекунанд, вале пӯшида нест ки оилаи хушбахт ин тасодуф не, балки натиҷаи заҳмати ҳаррӯза ва худро ба наздикон бахшидан аст. имрӯз мо мехоҳем яке аз одатҳои оилаҳои хушбахт хӯрокхӯрии оилавиро баррасӣ кунем. олимон дар як лоиҳаи худ робитаи миёни зуд барпошавии хӯрокхӯриҳои оилавӣ ва саломатии психоэмотсионалӣ ҷавонписарон ва духтаронро тадқиқ намуданд. маълумоти дар доираи ин лоиҳа ба дастомада нишон дод ки комёбиҳои таълимӣ ба анъанаҳои мустаҳками оилавӣ, аз он ҷумла ба хӯрокҳои мунтазами нисфирӯзӣ ва шом ва дар сари як дастархон робитаи бевосита доранд. аҷиб аст, вале беш аз 50% наврасоне ки якҷоя бо аҳли оилаи худ хӯроки нисфирӯзӣ ё шом намехӯранд, афроди ҷангараи хашмгин мешаванд ва ба амалҳои бад даст мезананд. аз рӯи маълумотҳои таҳқиқотҳои сершумор, маҳз хӯрокхӯриҳои оилавӣ воситаи хеле хуби пешгирикунандаи аз ҷониби ҷавонон ба таври оммавӣ истеъмол гардидани маводи мухаддиру машруботи спиртдор ва дуздиҳои ба ин алоқаманд ё иштирок дар гурӯҳҳои ҷинояткор мебошад. ҳангоми якҷоя бо аҳли оила истеъмол намудани хӯрок чӣ рӯй медиҳад? дар сари дастархон гуфтугӯи суҳбати самимона сурат мегирад, муносибатҳо устувору қавӣ мегарданд, аҳли оила якҷоя шодӣ хурсандӣ мекунанд ва ғаму андӯҳро бо ҳам мебинанд. ин робитаҳои қалбию рӯҳии аҳли оиларо устувор мегардонад. дар ҳамин ҷо намунаи пайравӣ пайдо мешавад. фарзандони мо мебинанд ки мо дар асл кӣ ҳастем, чӣ мегӯем ва чӣ кор мекунем, арзишҳои оилавии мо чӣ гунаанд. ин барои ташаккул додани одатҳои солими хӯрокхӯрӣ хеле муҳим аст. ҳамаи аҳли оиларо сари дастархон ҷамъ оред. барои ин ҳангоми хӯрокхӯрӣ диққати худро ба чизи дигар ҷалб насозед. телевизор, радио ва компютерро хомӯш кунед. рӯзномаҳо, маҷаллаҳо, китобҳо ва телефонро канор гузоред. ин вақтро барои ҷазо додан, эрод гирифтан ва танқиди якдигар истифода набаред. иштирок дар омодасозии хӯрок ва оростани дастархон низ метавонад як чорабинии оилавӣ гардад. омодасозии хӯрок аз рӯи рецепти нав ё мувофиқи анъанаҳои кӯҳнаи хонадон ба муносибатҳои шумо рӯҳи тоза мебахшад ва шуморо дар интизории фараҳбахши натиҷаҳои амалӣ якҷояатон муттаҳид месозанд. ҳангоми сари дастархон бо ҳам ҷамъ омадан ва бо аҳли оила хӯрок хӯрдан, мо худпарастии хешро мағлуб намуда ба дигарон ҳадия намудани муҳаббат, асосу бунёди ҳастии башариятро меомӯзем. ташаббускор бошед. дар бораи мавзӯъҳои гуногун миёни ҳам суҳбат кунед. бозиҳои гуногунеро ки метавонад шумо ва фарзандони шуморо муттаҳид созанд, ташкил намоед. бинандагони гиромӣ, имрӯз мо дар бораи афзалиятҳои хӯрокхӯриҳои оилавӣ маълумот пайдо кардем ва таманнои мо ин аст ки шумо ҳарчи бештар бо ҳам сари як дастархон ҷамъ оед, хӯрокҳои болаззат омода намоед ва рӯзҳои истироҳатро бо аҳли оилаи худ гузаронед. анъанаи хуби хӯрокхӯриҳои оилавиро барқарор созед ва онро нигоҳ доред. дар ин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. ба канали мо бипайвандед ва шарҳу эзои худро нисбати ин мавзӯи хеле аҷиб ба мо бинависед. хайр то вохӯрии навбатӣ.